Сардори раёсати Андоз дар вилояти Суғро муайссафедоне ки барои гирифтани нафақа навбат меистанду, аммо маблағи нафақаи онҳо ба корт нагузаштааст, ба ташвиш овардааст. Ин ҳолатро чанд рӯз қабл дар назди дастгоҳи автомати амонатбанк мушоҳида кардааст. Имрӯз бошад санаи 13 октябр тамоми сардорони нозироти андоз дар шаҳру ноҳияҳоро бозпурсӣ кард. Чаро буҷети давлатӣ ба таври бояду шояд иҷро намешавад? Ба доди ин муайссафедон, яъне нафақагирон, ки мерасад? سر نفر موسفید برامده اعتراض کند کی گم میزند به موسفید آمد بغیر از چور نوحیه دیگه تمام این چور نوحی رو دیگر رو یک اون کس این کم تر 99 شده گیم کشش نکد که اونه تمام کند مقامات اجرایی حکمتی دعوت کدی کوروری نید نوزید برامد با اومد که یا شهر خوجه 226 اندوز پرانده 1502 پرماندش کم کده است خیلی کی پرسیدن اش در کورینه Абдуқайюм Воҳидов, сардори раёсати андоз дар вилояти Суғд, бо овардани ин далел, сардорони шӯъбаҳои нозироти андозро дар тамоми шаҳру ноҳияҳо ба он водор намуд, ки ҳангоми иҷрои вазифаи касбии худ хунук назарӣ накарда, барои пурра намудани буҷети давлатӣ нақши босазо гузоранд. Ин пешниҳод ва супоришҳо ҳангоми натиҷагирӣ аз фаъолияти 9 моҳаи мақомоти андоз дар вилояти Суғд гуфта шуд. Дар ин ҷаласа муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яъқубӣ низ иштирок намуд. Раисот ја надоз да ревиат со нишондиандои иктисоди ва иштимуи ра махсусно види соҳаи саноат, савдо, хизматрасонӣ, сохтмон ва кишоварзӣ ро ҳам ҳар моҳа аз мақомоти омор дастрас намуда ба унвони мақомотҳои ҳудудии андоз равона менамояд. Аз ин либос масъулини мақомотҳои андозро зарур аст ки маълумоти равонгаридаро коркард ва таҳлил намуда оиди дурустии онҳо ва дарёфти манбаъҳои иловагии андоз ва пардохтҳо пайваста чораҷӯӣ намоянд. Дар вилояти Суғд қарзи андози иҷтимоӣ ва буҷети ба санаи 1 сентябри соли 2020 34.5 миллион сомониро ташкил медиҳад. Бештари шаҳру ноҳияҳои вилоят аз пардохти андози иҷтимоӣ дар назди буҷети давлатӣ қарз доранд. Масалан, шаҳру ноҳияҳои Исфара, Конибодом, Хуҷанд, Истаравшан, Панҷакент, Бӯстон, Истиқлол айни аз ӯҳдаи иҷрои андози иҷтимоӣ набаромаданд. Муовини сардори раёсати андоз ин масъаларо чунин шарҳ медиҳад. аз ҷумла шаҳри Исфара 2006 миллион сомонӣ, Конибодом 838.6 сомонӣ, Хуҷанд 1.2 миллион сомонӣ, Истаравшан 2.4 миллион сомонӣ, Панҷакент 3.9 миллион сомонӣ, Бӯстон 37.8 сомонӣ, Истиқлол 94.5 сомонӣ, ноҳияи Айни 99.3 сомонӣ, Ашт 1 миллион сомонӣ, Девашти 66.6 сомонӣ, Зафарово 4.7 миллион сомонӣ, Масшо 7.6 миллион сомонӣ, Спитами 1.5 миллион сомонӣ, Ҷавор Расулов 3.7 миллион сомонӣ, Гафуров 1.1 миллион сомонӣ ва Шаҳристон 32.5 сомонӣ. Вақеи қарзи андози мазкур нисбат ба 1 январи соли 2019 дар миқёси вилоят ба маблағи 218.4 сомонӣ зиёд гардааст, ки аксарият шаҳру ноҳияҳо ба зиёдшавии қарзи иҷтимоӣ роҳ доданд. Аз ҷумла Исфара 85.1 сомонӣ, Конибодон 64.2 сомонӣ, Истаравшан 536 сомонӣ, Бӯстон 24 сомонӣ, Девашиш 146 сомонӣ, Запоровод 534 сомонӣ, Масшо 105 сомонӣ, Ҷавор Расулов 124.1 сомонӣ. Сабаби афзоиши бақиятпулҳои андози иҷтимоӣ дар он мебошад ки аз тарафи нозирони мутасаддӣ мақомотҳои ҳудудии андоз чораҳои зарури пешниҳодаи қонунгузор нисбати андозсупорандагон андоз аз иҷтимоӣ қарздор тафа карда нашудааст. Ҳолон ки мақомотҳои ҳудудии андоз васъиёдор гардида буданд ки нисбати андозпурнон ки ба чунин қонунвайнкунӣ андоз роҳ доданд, муқаррароти моддаи 620 кодекси қоирункунӣ маъмури ҷумҳурии тоҷикистонро дар муҳлати муқаррар намуда пардохт ва пешниҳод накардани ҳисобот ва сарват напардохтани андози иҷтимоӣ бо моддаҳои 623 беасос ё саркашӣ кардан аз пардохти андози иҷтимоиро татбиқ намояд. вале мутаассифона иҷрои дастурҳои мазкур аз ҷониби мақомотҳои ҳудудии андоз то ҳол ба таври дахлдор таъмин карда нашудааст.
панҷшави бемории сироити COVID-19 барои саривақт пурра намудани буҷети давлатӣ таъсири ҷиддӣ гузошт. Масалан, ҳаҷми воридоти интиқоли маблағҳо аз хориҷи кишвар кам гардида, бештари корхонаҳои саноатӣ аз фаъолият боз монд. Соҳибкорони хурду миёна бошад, то ба эътидол омадани вазъи эпидемиологӣ фаъолиятшонро боз доштанд. Ин боиси кам ворид шудани маблағ ва буҷети давлатӣ гардидааст. Бемории COVID-19 ба ҳаҷми воридоти интиқоли маблағҳо аз хориҷи кишвар, гардиши савдои хориҷӣ ва қурби асъори миллӣ таъсири ҷиддӣ расонида, боиси қатъ гардани фаъолияти ширкатҳои хизматрасон, инчунин боиси иқтидори пурра фаъолият накардани корхонаҳои саноатӣ гардид. Омилҳои мазкур инчунин ба сатҳи даромади воқеии аҳолӣ ва қобилияти харидори онҳо таъсири манфӣ расонида, дар маҷмӯъ боиси коҳиш ёфтани суръати рушд, кам гаштани захираҳои молиявӣ, манбаъҳои андозмандӣ ва даромади буҷети давлатӣ гардид. Нишондиҳандаҳои макроиқтисодии вилоят ба ҳамин давраи соли гузашта дар соҳаи саноат 18%, кишоварзӣ 78%, зиёд гардидааст. ҳаҷми гардиши савдои хориҷӣ бошад 93.3 миллион сомониро ташкил додааст. Аз рӯи таҳлилҳои муовини сардори раёсти андоз дар вилояти Суғд, ҳаҷми гардиши савдои хориҷӣ давоми 9 моҳи охир ба 1,186.9 млн доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико расидааст, ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 аз рӯи содироти мол 18.4%, воридоти мол 19.5% кам мебошад. ای حسن روسکت دیاغون تحلیل دیاغون نمی نمودی اندوز من ایدم که نوزیرو تی اندوزی شهر سرفشن بوشد سر کردگی از مثل من همین اندوزی بوخی سر کرده مثل من ایدم اندوزی فویده خطیب پرابلیم هست نسبت او سولده من نسبتی سولده دور نوزده تحلیل هستم اومان کم هم ابراقی سول شده هم پردوخ شده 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 هنم در اندوزی فویده رو چه خیلی برام هر خیلی کرم رو در آلوزه گفت نمیسیم هم از وقت خیلی میکنیم خب نسبتی نقشه هم میسه ارمان هم خرید بود 3,300,000 آلوزه جویش خیلی بسیم. Фаъолияти нозирони нозироти андоз дар шаҳри Истаровшан боиси нигаронии кормандони раёсат ва ҳам кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гардидааст. Аз ин рӯи мақомот барои таъмин намудани буҷети давлатӣ ба сардори шӯъбаи нозироти андоз дар шаҳри Истаровшан ва мудирони бахшҳо супориш дод, ки ҳангоми иҷрои вазифа масъулиятро бештар ҳис намуда ба хунукназарӣ роҳ надиҳанд. Гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.